Пеш аз ҳама аз ҳар якое ки шумо маъзират мехоҳам, ки камтар бо сабабҳои вазъияти оилавӣ аз шумоён дур будам ва ҳоло бошад, бо шумо ҳастем. Як суруди модар бо овози зинда барои мухлисон ва барои он нафаре ки бародарон дар шаҳри ғарибӣ ҳастанд, танҳо барои шумоён. Бемор машав, модар, фарзандат мусофир аст. Бемор машав, модар, фарзандат мусофир аст. Аз дури ту, эй модар, фарзанди ту дилгир аст. Аз дури ту, эй модар, фарзанди ту дилгир аст. Иншоалло, алами суруди модар ба наздикӣ пешкаши шумоён мегардад. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки ҳамин видео ба лайк ва фикру ақидаҳои худро дар зери комментария ҳатман нависед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.